дар раванди кори ҷаласаи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Беларус 11 масъалаи асосӣ дар самтҳои афзалиятнок оид ба густариши ҳамкориҳои дуҷониба дар бахшҳои кишоварзӣ, саноат, нақлиёт, сохтмон, энергетика, алоқа, тандурустӣ, илм, маориф, дастгирии тиҷорати хурду калон ва сармоягузорӣ, ҳамкориҳои минтақавӣ ва ғайра мавридӣ баррасӣ қарор дода шуд. ҳамзамон ҷаласаи комиссия зарурати фаъолгардонии ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодиро барои таъмини рушди тиҷорати мутақобила дар соли 2016 низ муҳим арзёбӣ намуд. Тарафҳо рушди соҳаи кишоварзиро ҳамчун соҳаи фаъолиятноки шарикии рушд шумориданд ва дар оянда идома додани ҳамкориҳои самарабахшро бо вазароти кишоварзӣ ва озуқавории Ҷумҳурии Беларус дар бахши тухмипарварӣ ва чорводорӣ маъқул намуданд. дар соҳаи аграрӣ ҳамкориҳо дар бахшҳои зироаткорӣ махсусан доир ба тухмипарварӣ, дар бахши чорводорӣ, моҳи парварӣ, замбури асалпарварӣ, инчунин рушди соҳаи зӯдпарварӣ хеле назаррас мебошанд. бояд қайд намоем ки самти ояндадори ҳамкориҳо ин ташкил намудани намоиш фурӯши техникаи кишоварзӣ, инчунин ташкил намудани бахши намояндагии заводи тракторбарории Мински Ҷумҳурии Беларус дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки айни замон ба фаъолияти худ шурӯъ намуда доид ба васл намудани таҷҳизотҳои техникаи кишоварзӣ, аз он ҷумла истеҳсоли техникаҳои хурдҳаҷми кишоварзӣ равона гардидааст. طبق قرار комиссия ҳамкориҳо дар самти баргузор намудани конфронси илмӣ ва семинарҳои омӯзишӣ дар соҳаи бостоншиносӣ, намоиши дастовардҳои таърихиву фарҳангӣ, санъати дастӣ дар осорхонаҳои ҳарду кишвар васеъ намуда чорабиниҳо оиди ҳимоя ва шиносоӣ бо дастовардҳои фарҳангӣ ва дигар чорабиниҳое ки равшангари таъриху фарҳанги ҳарду кишвар мебошанд вусъат бахшанд. ҳамкориҳои судманди мутақобилаи байни минтақавӣ миёни вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ду кишвар бо суръат рушд меёбад. айни замон ҳамкориҳо миёни вилояти Суғд ва минтақаи Витебск, Суғд ва минтақаи Минск, Ёвон ва шаҳри Узден, шаҳрҳои Хуҷанд ва Могилёв созишномаҳо ба имзо расиданд. дар ҷумҳурии мо асосан воридоти маводи доруворӣ аз ҷумҳурии Беларус аз ҷониби 4 ширкати бонуфузи ин давлат ба қайди давлатӣ гирифта шудааст ва зиёда аз 150 номгӯи маводу маҳсулоти тиббӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар қайди давлатӣ гузошта шудаанд ки аз ҳамин 4 ширкатҳое ки дар бо гуфта гузаштем яъне ки воридот карда мешаванд ба таври мунтазам маводи доруворие ки аз тамоми намудҳои ташхис гузаштаанд ва яъне ки нафрасон ҳам ҳастанд. طبق маълумоти агентии омурии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2015 гардиши савдои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Беларус $32.7 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дод. аз ҷумла содирот $2.8 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва воридот $29.9 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро дар бар мегирад. маҳсулоти асосии аз Тоҷикистон ба ҷумҳурии Беларус содирот гардида нахи пахта, хушкмева, омехтаи чормағз ва сабзавот мебошад. маҳсулоти калидии аз ҷумҳурии Беларус ба Тоҷикистон ворид гардида тракторҳо, шакар, техникаи маишӣ, мебел, автомобилҳо, чорвои сермаҳсул, доруворӣ, инчунин ашёи хом барои истеҳсоли маҳсулоти гуногун ташкил медиҳанд. имсол аз таъсисёбии робитаҳои ҳамкории ҷумҳурии Тоҷикистону Беларусия 20 сол пур мегардад. алҳол мо ҷаласаи мазкур оид ба ҳамкориро дар соҳаи иқтисод ва савдо маротибаи даҳум аст ки доир мекунем. вале мо на танҳо масъалаҳои иқтисод ва савдоро дида мебароем. нақшаи кории ҷаласа ва доираи фаъолияти мо фароху васеъ аст. беларусия ва тоҷикистонро на танҳо робитаҳои зичи дӯстӣ, инчунин робитаҳои судманди ҳамкории тӯлонӣ ба ҳам мепайвандад. дар кори ҷаласаи имрӯза ҷонибҳо ба бештар аз 15 масъала таваҷҷӯҳ карданд ки ин иқтисод ва савдо аст ки дар мадди аввал меистад ва ба он таваҷҷӯҳ дода мешавад. комиссияи байниҳукуматӣ ва халқҳои мо инчунин ба соҳаи маорифу илм, фарҳанг ва ҳамкорӣ дар соҳаи технологияи инноватсионӣ низ завқманданд. дар охири кори ҷаласа протокол оид ба густариши ҳамкориҳои минбаъда ба имзо расонида шуд. инчунин пешниҳод карда шуд ки ҷаласаи 11-уми комиссия дар ҷумҳурии Беларус баргузор карда шавад. Ойгулодиназода, Сайфулло Сунатулло, Ҷаҳоннамо.